салому дуруди бе поён ба ҳамаи шумо мухлисони азизи телевизиони варзиш. Ин барномаи дар шабакаҳои иҷтимоист. Ман Фирдавси Хурсандам. Рафтем. Сабр, интизорӣ ва боварӣ ҳатман туро мебарад ҷое ки мехоҳӣ. ҳар кас 3 сол сабр карда наметавонад ки бори дигар ба майдон барояд. боз дар сину соли хотимабахшии фаъолияти футболӣ дирӯз майдонҳои сабзи бемухлиси Испания саҳнаҳои аҷиб ба роҳ монда шуд. ҳайфо ки мухлисон набуданд. Капитани дастаи Вильяреал Бруно Сариано ки аз соли 2017 осеб бардошта буд, дирӯз баъди 3 сол аниқтараш баъди 1081 рӯз ва ё 147 бози дар сини 36 солагӣ инак ба майдон баргашт. Дастаи Вильяреал бо дастаи Севиля вохӯрӣ анҷом дод ки дар дақиқаи 88 ба ҷои Пако Алкасер ба майдон омад. Футболбози дигари даста Марио Гаспар ки то дирӯз дастбанди капитаниро ба ҷои Бруно мебаст, онро ба соҳибаш баргардонд. Чӣ хел зебо мешуд агар мухлисон мебуданд. Футболро ин хел дӯст медоранд. Холланд, Халланд ё Холланд. Кадомаш дуруст аст? Русҳо дар вақти шораи як Холланд мегӯянд, як мебини Холланд мегӯянд. Инглисзабонҳо низ ҳамин тавр. Холланд ё Холланд. Хулас фаҳмидед гап сари кӣ меравад? Гап сари ситораи нави футбол Эрлинг Холланд меравад. Ниҳоятан як журналисти баақл ба худи Холланд ин суолро додааст. аҷибии кор медонед дар чист? Худи Холланд ҳатто намедонад ки номашро чӣ гуна ба забон биёрад. Аз ин рӯ ду гузина ё худ вариант пешниҳод кардааст. Гуфтааст ки шумо агар аз Норвегия бошед, пас бояд маро Эрлинг Халланд ном бубаред. Дар миёни ном ду то ҳарфи а меояд, яъне Халланд. Гуфтааст ки агар шумо аз Норвегия набошед, пас маро Холланд ном бубаред, яъне ки мо бояд Холланд бигӯем, на Халланду Хилланду чизи дигар, барое ки мо аз Норвегия нестем ку. Садио Мане футболбози африқои табори дастаи Ливерпул мисле ки ба худ монанд нест. Гуфти он гапҳо фаромӯшхотир шудааст. Дар бозии охирин ки бо дастаи Эвертон доштанд, дидед чӣ гап шуд? Шумо нағз медонед ки ҷомеаи ҷаҳонӣ имрӯзҳо бо шиёри зиндагии сиёҳпӯстон арзиш дорад ба эътироз баромаданд. Дар Аврупо низ ба хотири эҳтироми сиёҳпӯстон пеш аз бозӣ иқдом гирифтанд ки ҳама ба зону бизананд. Ҳамин тавр шуд, ҳама ба зону зад. Мане бошад мисле ки дар маслиҳат иштирок надошт. ҳангоми садои уштаки давар зуд ба ҳамла гузашт. Гуфтанд мумкин аст ки Мане низ аз тоифаи ҳамин нажод аст. Чаро фаромӯш кардааст? Одамӣ да? дастаи Реал Мадрид ба раҳбарияти Ла Лига шикоят бурдааст. Сафедпӯшҳо иддаои онро доранд ки тартиби бозиҳоро дар тақвим, яъне календар ноадолатона мондаанд. Дастаи Реал ин шикоятро дар ҳоле ба Ла Лига пешниҳод кард ки рақиби онҳо дастаи Барселона аз ин чиз шикоят надорад. Реал шикоят аз он дорад ки Ла Лига дар тақвим дар як ҳафта барои Реал 2 бозӣ мондааст, аммо барои Барселона 1 бозӣ. Хулас ин ҳафта Реал дар раванди 72 соат 2 бозӣ мекунад. Вале Барс пас аз бозӣ якум имкон дорад ки 5 рӯз истироҳат намояд. рӯзи 2 июл Реал бо Хетафе вохӯрӣ анҷом медиҳад. Пас он дар сафар бо Атлетик Билбао бозӣ мекунад. барои истироҳат кардан қариб ки вақт нест ва онҳо мегӯянд ки мо рӯҳан наметавонем дар ҳар ду бозӣ омода бошем. аз ин хотир Барселона имкони ишғоли мақоми аввалро дар ҷадвали Ла Лига пайдо мекунад. Бахелӣ чӣ дар кор? дирӯз мо дар мавриди Ҳабиб Нурмагомедов зиёд ҳарф задем ва гуфтем ки шояд ӯ раисҷумҳури Доғистон шавад, чун ишораҳо дар ин маврид хеле зиёд буд. дирӯз Ҳабиб ҳам дар мавриди вазъи падараш гап зад, ҳам дар бораи ояндааш. хулоси гап, Абдулманаб Нурмагомедов вазъияташ хеле бад аст. баъд аз гирифтор шудан ба коронавирус, падари Ҳабиб ба шуъбаи эҳёгарӣ интиқол ёфт ки инак аз 1 моҳ зиёд мешавад, ӯ дигар на ҳарф мезанад, на ба қавле ҷону мадор дорад. Ҳабиб гуфт ки дирӯз наздаш рафтам ва гуфтам ки маро мешиносӣ? ӯ бо ишора сар ҷунбонид ки бале. дар раванди суҳбат Ҳабиб аз сиёсати Доғистон нигаронӣ кард ва гуфт ки Доғистон ба коронавирус умуман тайёр набуд. ҳама бемор шуд ва чандин касонро ман аз миёни наздикони худ аз даст додам. ман ба сиёсат ягон рабт надорам ва рақобати ману Дастин Геҷиро дар тирамоҳ интизор шавед, гуфтааст Ҳабиб Нурмагомедов. дар тамрингоҳи дастаи Монако як коргар вафот кардааст. гуфта мешавад ки ин коргар ҳангоми таъмир аз баландӣ ба замин уфтод ва дар ҷои ҳодиса вафот кард. бошгоҳи Монако изҳорот дод ки ба аҳли оилаи ин коргар кӯмаки молӣ мекунад.
Мауриньо гуфт ки Дрогба замоне ки бо ман кор мекард дар як мавсим 46 гол мезад. Ин иштибоҳи Мауриньо истифодабарандагони шабакаҳои иҷтимоиро ба по хезонд ва ҳама ба суханони ӯ таҳқиромез механданд. Дар як барнома ки он ҷо собиқ футболбози дастаи Арсенал Пол Мерсон ба ҳайси таҳлилгар иштирок дошт, гуфт ки Гарри Кен мисле ки бо Жозе рост намегирад. ӯ дар мавриди ивази даста фикр карда бошад. Жозе Мауриньо асабӣ шуд ва ҳамаи форвардҳое ки ӯ бо онҳо кор кардааст мисол овард ва иштибоҳан гуфт ки Дрогба замони бо ман кор кардан дар як мавсим 46 гол мезад. Ин дурӯғи Мауриньо расонаӣ шуд ва ба истилоҳ ба хейтерҳо худо дод. Онҳо навиштаанд ки Мауриньо голҳои Лемпардро ба Дрогба бахшида бошад. Нафари дигар навиштааст ки шояд Мауриньо голҳои дар тамрин задаи Дрогбаро ҳисоб карда бошад. Дрогба ҳеҷ гоҳ 46 гол назадааст. Нафари дигар навишт: вақте дурӯғгӯитам меқапанд чӣ хел аст? Black Lives Matter. Бо ин шиёр ҳама сиёҳпӯстонро дастгирӣ доранд. Маънои ин шиёр зиндагии сиёҳпӯстон арзиш дорад аст. Аммо дар бозӣ миёни Манчестер Сити ва Бернли саҳнаи аҷибе ба миён омад. Пеш аз бозӣ сар шудан, бозингарон ба хотири эҳтироми сиёҳпӯстон ба зону нишастанд ки дар ин вақт аз болои майдон ҳавопаймои хурд бо навиштаҷоти зиндагии сафедҳо арзиш дорад парвоз кард. Ин ҳодиса атрофиёнро ба таҳлука афтонд. Гуфта мешавад ки ин корро мухолифини барномаи мазкур ба миён оварданд. Ба ҳамин тамом, то дидори навбатӣ, хайр.